Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ассалому алайкум. Чӣ хелен, мардум? Чӣ ҳол дорен, мардуми тоҷик, бародарои ғариб, мардуми гурӯҳ? Айна эфири мо бо кушода шуд. 3 рӯз буд, дар эфир набудем. Бо ина рӯз бо ина бо дар телеграмам мегузорам. Телеграм дам ссылка ра мемонам. Кадоме ки агар суҳбат карданен, марҳамат. Садид ҳақиқате мезада боша. Салом аз Исфара аст. Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракат, мардуми Исфараи бостонӣ. Хоб, сар мекунем аз Ҳумайнӣ Хоҷаев. Салом, сози, ака? Ва алайкум ассалом. Алҳамдулиллаҳ. Ҳадис, сура медиа. Алҳамдулиллоҳ, хубум, бародар. Будӣ да ҳамин ҷон, бародар. Фақат эфир 3 рӯз буд, набиромада будам. Мега, футбол мешавад, Тоҷикистон ки хати мезан? Рости гап, намедонам. Салом алейкум, бародар. Айноми мардуми Диаҳмон салом, исломӣ, Диаҳмон исломӣ, саломат бошен. Салом аз Исфара, Ҷамшед Абдуллоев. Ина ма даромадам. Саломат боши, ака. Салом ай Ваҳдат, зинда бошен, мардуми Ваҳдат. Эй бародар Исмоил, салом алейкум. Сози ҳама садаи, брат. Э, ташвиш шидем, ки бародар киҷо шуд. Не, ҳамиҷон, бародарҷон. Салом ай ноҳияи Айнӣ, саломат бошен, мардуми ноҳияи Айнӣ. Хоб, ҳар нафарое ки дар комментария моро салом додесиян, саломи ҳаматон ина ҷавобуш. Ва алайкум вассалом ва раҳматуллоҳи баракатуҳ. Хушомадем ба эфири Исмоил Тоҷик. Кадом нафарое ки дар эфир ҳамроҳи мо суҳбат карданиян, ссылка ра дар телеграм канал мондагим. Телеграм канали ман Исмоил Тоҷикай. Дар ҳамуҷа як ссылка мондагим, ҳами охиронанги ссылка. Дар рӯи ҳамун ссылка меҷиқен, рост мебиён канали мо, ҳамроҳи мо суҳбат мекунем. Шогирди девон ку? Ҳамиҷа дар шогирд, иншааллоҳ, ки рӯзои наздик сафари хонаи Аллоҳ дорад. Ҳар гапиш нагем. Салом ай космос. Ва алайкум. Шогирди. Саломат бошем, бародар, саломат бошем. Тоҷикистон қатъи команда. Оҳ, бародарҷон, чӣ хеле сози, нағзи? Фақат ба пеш, зинда бошем. Ака, билет арзон шуд? Бале, билет арзон шудага, хеле арзон шудага. Давлат кани, давлат, давлат кани, ҳа, давлат кани. Ака, билет арзон шуд? Бале. Давлат кани, давлат кани, давлат кани. Бале, бале, арзон шудага, билет беҳад арзон шудага. Исмоилҷон, родной, мисли бародар дӯст медорам. Саломат бошӣ, ҳазор раҳмат. Салом, Исмоил, зинда бошӣ. Ҳазор раҳмат, шумо низ зинда бошед. Хоб, давлат, биё, аму чӣ кунам, ссылка ра, ссылка и ба телефону дуро як бор ссылка и телеграми Исмоил Тоҷика дар чӣ монам, дар комментария закрепить кунемша. Як ягон бародар мебиро, суҳбат мекунад қатимон охи. Хоб, Марина Николаевна. Салом алейкум, брат. Билет Шереметов Бохтар ба 31 чанд сумай? Дидан дар кораи ошно ним рақамҳои ватсапи рӯи ҳамун видеом да занг мезанӣ, иншаалло ҳамаша подряд мефаҳмонам. Салом, сози амнӣ, бачаи Волгоград шаҳри ту зинда бошӣ. Ва Юсуфи гумгашта боз пайдо шуд. А бача дар амони зинда бошӣ. Брашикаи Симиганҷӣ салом аз шаҳбат шербачаҳои Чорбоғи Ваҳдат имино худуту давлату ва дигару коргарон. Саломат бошӣ, ҳазор раҳмат. Миннатдор. Билет Санкт Петербург Хуҷанд чанд сум? Дидан дар кораи браҷон, рости гап ба кози инқа суҳбат кунем, ҳозир билета мебинем иншаалло. Барое ки як билета мебинӣ ку баъд дига ҳама билет пурсидан мегира, кор мемира. Мошаалло, беҳтарин. Набиев Абдураҳмон чақчақо мемирадан настроениеро гуфтем камтар қатитон соз мисол чётко кунем, суҳбат кунем, настроениямон соз шавад. Хоб, алҳамдулилло. Ҳайдаралӣ Ҷалилов, салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Ҳайдаралӣ даррагӣ боша амин? Ҳайдаралӣ Ҷалилови даррагӣ боша? Салом алейкум, ака Исмоил. Ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Хоб, хеле шуд эфир як бора партов чӣ хеле шуд? Короче, хоб, якум число Екатеринбург. Кадом одамое ки суҳбат карданен дар эфир, инеми дар инеми ссылкаи дар поён закрепить карда шуда медуроен, дар ҳамонҷо ссылкаи эфир ҳаста, медуроен, дар ҳамонҷо пахш мекунен, ҳамроҳи мо суҳбат мекунем. Исмоилҷон салом, як ёрдамо дар кор, пул дорум, роҳи бизнеса ёд медодӣ? Ай пул боша, роҳи бизнес чи? Ҳама роҳи осон, пиррай роҳҳои осон. Вобаста ба пулат як бизнес Вайлберис, бизнес Озон, бизнес кафе кушо, бизнес выпечка, бизнес шаверма, бизнес ҳаст, чи одежда, форма одежда ҳаст, кроссовки, мисол попушӣ ҳаст, боз духию шампуну ин хеле чизо бисёрай роҳош. Ака Исмоил, соз тенҷи ба қарибӣ ҳамин ман пул дошта бошам, як дунё кор бурда, ҳамин рӯи ҳамин раҳ мебуроид худаш бизнес. Ака Исмоил, як чорта буқача гир. Питер Душанбе чанд сумай? Бародар, ака биё ман. Салом алейкум, ака, якум Екатеринбург Хуҷанд бинед, илтимос. Майли, мебинем, бародар, билетаву некем бинда инем билети туро ҳозир мебинам, ҳама дига билет мепурса, гапҳомон нимкола мемона, мардум қати чақчақомон мемона, ба суҳбатҳомон ҷазир мешавад. Пулут бисёр шуда, ха хиштон намеяд, дига саволҳои мардума ҷавоб наметӣ нашоти билета. Охи бародар Фирӯз Назарзода, худат намефаҳми як чира, додарҷон. Ҳозир ман инҷа як нафара барои билеташ мебинем ку ҳама дига билет мепурса, гап мисол ҳамин эфир суҳбатҳомон вайрон мешавад. А Саид Муртазо, Саид Муртазо, Саид Муртазо, чӣ биё. Салом, Исмоил додарҷон, барори кор, саломат бошӣ, ҳазор раҳмат, худованд салат. Чӣ кун, Екатеринбург Хуҷанда бин. Акаҷон, як хизмата, як паспорт гум шудагай дар Питер, ака. Гап неста, ака, гавзан, мебинамша. Хоб, киҷо гуфтаган, бародар, киҷо гуфтӣ, ошно? Якум числа Екатеринбург Хуҷанд. Екатеринбург Екатеринбург Хуҷанд. Хуҷанд якум числа. Барори кор, саломат бошӣ, ҳазор раҳмат. Екатеринбург Хуҷанд якум числа 12 500 рубл, 12 536 рубл, бародар. Рӯзи 1 феврал Екатеринбург прямой Хуҷанд. Салом алейкум, ака, сози, хубӣ? Алҳамдулилло, мешава, раҳмат. Ҷалил Мирбобоев, рӯзи 1 феврал Екатеринбург Хуҷанд. Хоб, 12 536 рубли русӣ. Соати 3:50 парвоз, соати 6:45 дар ватан мерасад. Хоб, 3 килограмм багаж дорад, 10 килограмм ручной. Регистрацияш соати 1:00 дода. Акаҷон, чӣ хел шумо? Ман алҳамдулилло, соз. Исмоилҷон, додарҷон, коромона ба бинмаем апат. Кадом апам бошӣ, ака, апа? Хоб, ман доставка кор мекунам. Баъзе вақт мерам ба сари заказа, мебинам, ки закази вазбина. Мегӯм, мо да ай 20 кило зиёд мумкин нест. Мега, бараш ман бо сумот метавам. Суми додагиш ришвай ба фикри шумо? Ман намедонам, ака, ин масъаларо ай уламо пурсем. Ака Исмоил, дар ки ҷои кам номед? Дар ҳамин корхона. Мон просто эфир маҳкам шуда буд, ба ӯ канал эфир мекардам, не ки намедиромадем бисёр дохи. Раҳмат, ака, гап нест, саломат бошӣ, зинда бошӣ. 15 март душанбе чанд сумай? Наметавонам. Оренбург, Тоҷикистон чанд сумай? Ина сар шуд, бародар. Ман гуфтам, ки як нафара билетша мебинам ку, бас, пурсупос сар мешад дига. Баъд мисол эфире ки барои чақчақ, барои суҳбат кардагем, мисол, ҳамин эфир вайрон меша. Гуфта будум тона, бародар. Гуфтем, ки не, Исмоил, бин, бояд шинависам, ки хита гирифтай дига, мақсад хеле хита гирифтай, ҷавоб наметӣ, хеле хеле гуфтем. Футбол Тоҷикистон кай мешавад? Намедонам. Паго қурутоба тайёр кун, меом. Биёин, бародар Муҳаммадамин, биёин. 15 март душанбе чанд сумай? 15 март душанбе чанд сумай? Ай ки ҷо душанбе? Биё, хай, билети тирам бинам, ки аки оли бо хафа мешем баъзе. Ина бин, 15 март чанд сумай? 15 феврал чи? Салому алайкум, бародар Исмоил, як хизмат. Ҳамин коммент хондӣ, дар ҳаққи ман як дуо кун, ранги худат бобаракат шавем. Раҳмат. Аллоҳи нозанин ҳамаи моро ба роҳи рост ҳидоят кунад ва ҳамаи дар касбу кори мо баракат ато фармояд, бародар. Мову шумо да. Э, шербача, апата ёдат бировардӣ. Рости гап, кадом апа боши? Апае ки выпечка тайёр мекунад, чӣ тайёр мекунад, ҳамо одам? Э, мардум, аэропорт каден васш кунед. Питер Хуҷанд чанд? Зинукат гирифт дан таги да эфирам. Салом алейкум, ака Исмоил. Ва алейкум барсалом. Хусо билет, авиабилет фурӯхтестан, а не билети конкурс. Салом алейкум, ака Исмоил. Ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи баракатуҳ. Питер Хуҷанд чанд сумай? Питер Хуҷанд нав гуфтум ку, охи, 12 500, 12 600, ами хела. Хоб, салому алейкум, Умар Умаров. Ва алейкум барсалом. 15 500 рубл прямой рейс, пересадкашон Хуҷанд. Нав ман дидам, якум числада дувоздаҳу чанд, 15 марта дисти. Ова 12 500 пересадкашон. Эй, вай, Хуҷанд нагуфте, вай, 15 март душанбе. Эй, Исмоил, брат, тенҷи ма амин ба пеш, зинда бошен. Амин, амине ки ҳамин боло дар хатим омада, мо амин боша, бародар. Ами аминҷоне ки хатим буди, аминҷа кор мекардӣ дар боло, амо аминҷоне. Ака Исмоил, вакансия қурутобхӯр надорем? Салому алейкум, Исмоил. Ва алейкум салом ва раҳматуллоҳи баракатуҳ. Ҳо, анам повар выпечка. Зинда боши, апа, шинохтумад, апа, шинохтумад, зинда бошӣ. Ака, 17 февралда Дамаде душанбе чандай? Биёй, бародарҷон, илтимос, барои билет, бародарои азиз, дар Ватсап нависонен, тап тап ҷавобтон метиҳем. Ими додарам ҷошта ҷавоб додисай ҳамара. Ина гӯш кардаси, чӣ гуфти, саҳиб? Питер Душанбера биёка. Ака, бас кунед, чахчах кунед. Салому алейкум, акам. Акаҷон, чор бас. Салому алейкум, акам, чор буқача чанд сум мешавад? Ман уҷа буқача гуфтам, маънои гапам оли баъзе ман уҷа гуфтам, ки дувним се ҳазор да буқача мегирӣ. Ҳай, мумкин ҳозир қиматтар шуда бошад, 4000 рубл шуда боша. Охи, уҷа мана ҳама ҳар гап нависонда, да 2500, да киҷо буқа метиҳанд, бизича метиҳанд, девонай чи, ҳар гап нависондиян. Бародаро, вай видео эфир гирифтагӣ мондагиай, ҳамон короткий мондагиай. Вай уҷа шумо эфир дадурен, да уҷа мо суҳбат хела дуру дароз рафтагиай да ҳамин бора. Ман уҷа дар бораи ҳамун буқача гуфтаги. Вай мана савол доданд, ки мақсад 50 000 сомон дорем, мақсад дар Тоҷикистон чӣ кор, чӣ бизнес кунем, ки созтар? Ман гуфтам, бизнес, мисол, метавонен равен ягон мошина гирен, арзонтар соз кунен, ай сузша фурӯшен, агар ҳунар дошта бошен, ё мерен, мақсад, дувним се ҳазори да. Ман ҳамуҷа примерно ҳамхе барои мисол гуфтам, буқача мегирӣ, мефурӯшӣ, чортай, панҷтай, 10-тай мегирӣ, бонӣ мекунӣ, ям одумо кунҷолову мп метиша, мебарӣ, бар зиёд мефурӯшӣ. Ман хе гуфтагим уҷа. Ян амо дуромадиян, дига дар комментария насиҳатҳои мана кардиян, ки ҳоҷибонка ёфтан, Исмоил бо ҳақорат кардиса дар видеош. Э, медонам, вай паата пеш диданда. Салом, Исмоил додар, ту як зан қатиш як гудак буд, билетшоно ёрдам кардӣ, миннатдорем аз шумо. Саломат бошӣ, брат, да ёдум нест. Салом, ака, ба пеш, зинда бошӣ, Исмоилҷон, Худованд нигаҳбонат, беҳтарин инсони Худованд амовақ мегӯям. Омин, раҳмат, бародар. Акай роҳбалад 50 фрид, 50-таи дигаша гирёву нола кесай. Рамазон на голос монду, мара чёрный да фартоф. Роҳбалади мошенник. А гӯш кунед, бародарои азиз, як роҳбалад ҳаҷтур мекушо, ҳаҷи умра вай мекунад, чандин нафара фиреб кардага. Эҳтиёт кунед, оли рӯзои наздик, иншаалло, дар бораш видео мебирояд. Баъд ҳамин роҳбаладое, ки эълон додесиянд, ки мо ҳаҷ роя мекунем, ҳаҷ вай мекунем, шумо фиреб нахӯрен, дар ҳамин чиз зудбовар нашен, да мақсад фаҳмидем. Исмоил, сози хуби, бародар, алҳамдулилла меша. И ман акай Али Алиев, фақат ман қача гуфта шӯхӣ мекунам. Зинда бошӣ, акай Али. Салом, Исмоилҷон, як шанс дорад, ки через Қазоқистон ТҶК бирем? Бале, ҳаста. Рост, ман будум ҳамо эфирда. Зинда бошен. Салом алейкум, созен, хубенам, акаса. Ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Салому алейкум, 1000 сомонӣ дар Сайрун Жегардор. Чӣ нависонда, нафаҳмидам. Сомонӣ дар Сайрун Жегардор чӣ? Чӣ нависонда? 7000 сомонӣ дар Саирун Ҷигардор чӣ маъне дорад? Барои кушодани кафе юрист лозим аст, ака? Не, чива юрист чӣ дар кора? Раҳмат, саломам, Исмоил додаракум, сози хуби, беҳтарин инсони, фахри тоҷик. Мариям СТВ, саломат бошӣ, ҳазор раҳмат, апа, зинда бошӣ. Респект, респект, ғарибо, ғарибо, респект, раҳмат мешавад. Не, ака, ба худо, ман туро намешинохтум, баъди видеои буқача интерес. Ҷон, аҳамият нате, бисёра. Саломат бошӣ, бародар, ба пеш, ака, раҳмат, саломат бошӣ, ҳазор раҳмат. Нусратулло ака, билети Тоҷикистон чанд сумай? Ватсап да нависонем, бародарҷоно, иншааллоҳ, мебинам билетҳоро, мегумтон. Хорошо, додарам ҷавобтон метиҳад, худам ҷавобтон метиҳам. Умар Умаров, ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Хоб, ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Сози хуби, бародар, номеро чанданд? +7 952 225 69 33, 952 225 69 33, +7 ватсап айнакин, +7 952 225 69 33. Юрист байни арендаторов ва ман ҳуҷҷат кунам, ки бо пули арендаро бардорад то муддати договор. Административный договор ай, нотариальный меган, ам хемери договор мекунӣ. Ака Исмоил, брат, номеротон дар кора, илтимос. +7 952 225 69 33. Ака Исмоил, ҳар рӯз сешанбе бепула иҷома не нестай, акай Али. Як моҳ пеш, 2 моҳ пеш буди, чиз як моҳ подряд давом кард. Салом алейкум, чӣ хеле, бародар, чӣ хеле, ошно, чо кардӣ, Исмоилҷон? Коросада шляпар ки ҷо кардӣ? Всё, ладно, удачи, хорошо. Овозут пасту баланд шидестай. Лабай, дар эфирм, бародар. Эй, ман ҳамин якним сутка хоб кардаги набудам, ака, якним сутка хоб набудам ман. Дина бега чашма хам кардаги нестам, якним сутка хоб набудам ман. Иними намурдаю. Бо рӯз то обеда кор кардам, ҳиҷома гирифтам бачаҳоро, баррафтам хона. Биё, оҷи, дар эфирм ба чақчақ мекунем, оҷи, дар эфирм, ба худо, ба чақчақ мекунем, ака, биёи, оҷи. Шумо корҳои худтонро бинед, ака, илтимос. Не, ман да мақсад вай накунем да. Ҳоли микрофон қати гав мезанам. Як як ҳоҷӣ, як чӣ тавсия медиҳӣ ба ҳадис, ки ҳадис да ки наздикӣ да шаверма кафе кушодан ҳастам, беҳтарина. Исмоилҷон, хел фарбеҳ шуда, хела фарбеҳ шуда, рост мегӣ, 100 кило шудам. Салом алейкум, Марьям апаи ё хоҳармони, мегуфтен, ҳамин ключ чӣ вазифаро иҷро мекунад? Исмоили додармоно мегуфтен, ман да ключ медод. Ман ҳар инсон да ключ наметиҳам, бародар меши. Ключ хеле вазифаҳоро иҷро мекунад, ключ чандин вазифаҳоро иҷро мекунад. Салому алейкум ва раҳматуллоҳи баракатуҳ. Соз меша, алҳамдулилло. Чӣ ҳол дорӣ, ака, саломатит хуба? Алҳамдулилло, кор дорем, меша, майда майда ҷурдесим, шукр. Иншаалло, иншаалло, беҳтарин. Чӣ ҳол дорӣ, корот соза, хубе, ҳама соз? Алҳамдулилло, катани кум мешиносиш? Ай, машаалло, машаалло, муҳоҷирон авиа чиптҳои арзон ба тамоми самтҳо, дадри бочки ҷума. Занг зан, қати суҳбат. Исмоил. Соз, акаш нуртенҷи, янҷа пешака ба вуҷуд омад. Ҳат кареси? Алло баракатит я. Соз кари, ба худо, барои саломатӣ фоида дора, иншаалло. Янҷа дуровардам. Зура дорӣ, гӯем, гӯем накард. Сурх шудӣ? Мекушадем дар пар рӯз ка мега, як соат нашва, уйда мекунем. Зинда боши, акаи ки доробшо, гап нест, ба худо. Хуш омадӣ, акаҷон. Худованд ҳифзтон кунад. Хуш омадӣ, ака, хуш омадӣ. Соз, Исмоил, бо тенҷи нази. Хела, акаи Бобоҷон? Меша, майда майда, алҳамдулилло, ҷурдесем, бародар, ассалому алайкум. Ҳама бародаро салом алейкум. Салом. Чӣ ҳол дорӣ? Кор хуб? Тенҷ, бародаро, салом алейкум, ҳама хуб, тенҷи? Акаи Мусо буд? Не, не, Мусо дар иҷай. Мусо, Мусо инес, ина Мусо. Акаи Мусо, и гуноҳе ту кардӣ, и гуноҳ нобахшидания. Туя кардӣ, мана хабар накардӣ. Туй накардем, оли, ба худо, туй накардем. Ман хапдам, я овардем, ман компютер арӯсӣ мекардам. Та гуноҳи неста. Оли, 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 туй дар ресторан мешавад, ресторан чӣ мегам, сари маъракаву гап хабар оли мешавад. Иншааллоҳ, мерам. Ҳамин сухан ки мерам, иншоаллоҳ. Иншааллоҳ, иншааллоҳ. Хоро хуб ки? Гап магашта гирифтем. Не, оли, туй накардем, ҳам просто рафтем, овардемш. Лангари бояд шаҳаки, чӣ мегам, ҷураки бари шаҳ мешавад ки бонашид. Акаҷон, пуштуна либосота, халос. Либосо пуша, камолам назан. Ҳаминҷа бародар омад. Уҷа ош оварден, ака, оштона бихӯр я бор. Чера сумша мехӯрем, ам хӯри бихӯр. Алҳамдулилло, ҳама хуб қатем, бобои лангари ном ҷешитем, алҳамдулилло, ҷа бародар панҷ шаш кас омада. Ҳиҷома каресим, алҳамдулилло. Ҳиҷома барои варикоз, варикоз авай, варикоз рак кулла задага вай да. Не, не, ҳиҷома ҳеҷ гоҳ варикоза ёрдам намена, ин гапҳо дурӯғанд. Варикоз раге аст, ки аз ҳисаби ё ки давление баланд мешава, ё ки аз ҳисаби нагрузка ҳаму дар болои ҳамун раг пардаи тиника ки ҳастаи ҳуй мешава, ҳамун раг баланд мешава, кулла кулла ҳарҷо ҳарҷо ҷамъ мешава. Вай ба воситаи оператсия мешава. Вай оператсияш мекунанд дар Тоҷикистону дар иҷо ҳамин хел. Касе мега, ки, алейкум салом, Умар Амаров, касе мега, ки варикоз ба ҳиҷома соз мешавад, дурӯғ мега. Вай вена ҳай, вена. Ай, Худо ҳамаи нигаҳ дор. 200 килои ман намега, 200 кило, ман 200 кило нестам, е. Не, чи мега, 200 килои ман 100 кило шидам, ками зор гирифтайма 200 кило бора. Ҳамин чӯ мардум удалить мекунанд, ҳамин смсҳои мардум удалить мешаванд? Марьям, хай, админои ман вазифа доранд, ака, бояд дар дрини. Эмо душном бинависам, мушу бинам, бестам, бисӯзам. Ман намемонам удалить кардам, мегум, он ҳақорат кардам, бигиранд то дилшу сер шиданам. Ай, соза. Ҳо, алҳамдулилла, ҷулдесим, фазли Худо. Чӣ гапай Москвада, чӣ гап хабарай? Москва хунук, созай, тинҷа, алҳамдулилла. Барои ҳаҷ рафтан кӯдаки 5-сола, ай 5-сола не, то 2-соларо 8000 чанд сум месупора, ай 3-сола боло 100 фоиза мегиранд, 100 фоиза барои ҳаҷи умра. Марьям, удалить наку бисёри бад. Ай, созай, дига соз мардуме. Марьямаё. Инаи акай Бобоҷон Замзам умра қатӣ, инам Замзам умрара метонен зан занен. Худо ҳифзон кунад, алҳамдулилла, ҷулдестем. Ман рӯзои наздик, иншааллоҳ, ки сафар дора. Салому алейкум, ака. Салом алейкум, бача, ка дар ҷой дидам ман. Шогирда акай Давлатали. Ҳамин шав навиштумуд ку, гуфтум, номероро партов барои ҳаҷ. Ҳамин шавқати худат гав задиан, ҳамин шав туғрӣ кардан, рӯзи панҷум сафар дора, иншааллоҳ. Хуб, Худо ҳифзон кунад, Худо муборак ту гардон. Мега, ту агар аз Худо метарсӣ, суми масҷида намехӯрдӣ. Э, пат қати хоҳарат хӯрдамат, бар амрат нарат. Удалить шавад ин гуна смс. Не, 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 мушу бестан охи, вай мун бисӯза, вай бидуна, ки қати хоҳараш хӯрдамаш, ҳам қабамазае хӯрдам, ки и ҳамин ёра ба ҳамун лавзи хичу ҷавоб метиҳам ё ягон дига роҳ надорам. Гап хабарҳои дигаи ҳама хуба, созен. Салом алейкум, Исмоил ва Ҳоҷи Бобоҷон, зинда ака Исмоил. Чокаи яшед, бира, қабхандам. Хуб. Ҳеч нарава, чиқод қеси самолёт паролё дава парида рафта. Ой, на, ки ба ҳазор қол би арақат хок шав, та хока бад бироидани бочка. Кадомид ҳаҷ равем, биё панҷум да бирем. Машаалло, рафте, дар ҳаққи мо дуо ку. Гап нест, акаҷон, дар ҳаққи ҳар як ғарибдухтар, як ғариббачаҳо дуо мекунем, ки Худо мардуми тоҷики моро ҳамаша ба ҳама орзу бирасонад, ба хонаи Худо. Хуб, хабар шуд, ки хела ҳуй намешавад. Шефи қимба маро гирифтем, дору харидем. Ҳаят фуромӯшам, ки чӣ ном дорӣ, додар? Давлаталӣ. Ака Давлаталӣ. Ака Давлаталӣ мегӯяд, ки рафтан ба ҳазор олиён бош, рафтан муҳим нест. Яъне ки, алҳамдулилла, ки баъзе миллионерҳо як рафтан наметавонанд, Худованд насибат гардона, муборак шав. Рафтан муҳим нест, омадан муҳим аст аз уҷа баъд. Яъне ки Худованд худаш ваъда дода, ки ҳар як нафаре, ки меяд гирди хонаи ман таоф мекунад ҳафт круг, кулли гуноҳош бахшида мешавад. Ваъдаи Аллоҳ ай, на аз ман ай, на аз шумо ай, на ай президент, на ай падари ман, на ай падари шумо. Аллоҳ мега, Аллоҳ худаш ҳақ аст, мега, кулли гуноҳош бахшида мешаванд, агар сидқан биёяд, на ба хотири риё, ба хотири Аллоҳ агар биёяд, кулли гуноҳош бахшида мешаванд. Ва ҳамун гуноҳоеш, ки агар кӯҳ кӯҳ бошанд, қопча қопча гуфтем, кампиро бошанд, ҳама ҳама ба савоб мубаддал мешавад, муборак шава, мисли тифли бегуноҳ мешавад. Ман аз ӯ тараф ки омадӣ, баъд санҷишҳои Парвардигор боло сар мешаванд. И яқин аст. Ман худам 1.5, 2.5 сол ҳаҷ мебарам, меёрам. Мақсад, ай опыт ҳаёти худам гуфта. Занг бура, бугир, бура, агар ба тамом, кулли гуноҳҳо бахшида мешаванд. Плюс баъд санҷишҳо ки сар шидан, бояд тоғат кунӣ, ҷон. Майлиш, охи, гап заде катишон, гап зади катишон. Мавлавӣ як шеър дора ку, ё Мавлавӣ, ё Саъди Шерозӣ гуфта, ки муаллифиш не, дар ёду муқа нест, мега Ҳам ки дору ба хабиёбам на. замин Қати сажда кардам, анга гуластара замин бурям дору саво партам. баромад. Дору партам, ҳам дору парбиё. Кардӣ ба ин саждаи риёӣ, ба тавофи Каъба рафтам, ба ҳарам раҳам надодам, ки буруни дар чӣ кардӣ, ки даруни хона. Бале. Яке рости муаллифиш дар ёдум нест. Э, руд сафед наку, 3000 гуфтӣ. Дору бигир, ки мен дору мегирим, мебарам, чара ҳам наметиҳам. Ана ҷурам хелаус мео, санҷишо сар мешавам. Баъд баъзе ба ном бародаро, яъне ба ном қориё ё ки бародарои худ меоянд, баъд дар санҷишҳои Худованд, баъд ин шайтон босвос мекунад, бояд одами софи тифлаки бегуноҳе ку бояд гунаҳгор шай. Баъд бисёр шикаст мехӯрад, баъд мега, ҳоҷи фалонӣ тари кард, ҳоҷи фалонӣ та кард, суми масҷида хӯрд. Хеле сар мешавад. Алейкум салам, ака, хуби, акай Замзам омадина. Иҷара бишак, тоза квасишон. Майли, гап Я нест. ӯ сиҷа намебиё, ба фикр Не, мебиё? миём, миём. Тоҷикистон мери, ба мебиё? Суми колия, алҳамдулилло, ин ҳами дар хона мондагия, бародарҷон, ба маҳри хоҳарта мондамаш. Э, астағфирулло, акай Бобоҷон, ба Худо, биё, чо мекунӣ? Ман ёра дига инам хелишо мекунам. Турам хулиган шуда. Не, не, ман ёра дига ҳам хеле ҷавоб метиҳем. Охи, ба ки одам агар оқил бошад, як видео не, 100 видео, отчёт, гап, хабар ҳама биромад, суми колия куб, суми масҷид куб, суми иташ куб. Пули масҷида ҳолиам мепурсанд, худо. Мегам, биақл бира ё бата. Я вақт дар ёду даста, ака, як я оила буд, я оила буд ку дар вагон зиндагӣ мекарданд, дар ёд даста. Ба ҳамин вақт ман я шеър қолдум, ин шеър барои ҷоле карда будан, дар даста я ҳамин мегӯ, мақсад не ки ҳаму Аллоҳи худаш, мақсад ҳаму оила соҳиби хона шуд, соҳиби чӣ шуд, ҳама соз шуду шеър беҳад вала айри авай зиёдия ба. Инстаграмда? Алло. Супер. Да, чи? Да, Ютуб? Лаба, лаба, лаба. Ҳоле, бародаро, сабр кунед, суми колияша мебурора, суми ҳоли суми колияша мебурад, суми масҷидша мебурад, суми барадатеҷаша мебурад, сабр кунед. Хуб, ака Али, Али, миллион бор бахшиш, тамом. Саломат бошед, Худованд ҳифзтон кунад. Баҳодур Гадоев, ака Бобоҷон, Баҳодур Баҳодур Гадоев, Баҳодур дар чиай? Дар худи котельники ҷо дора. Ассалому алайкум. Хуб, Худованд ҳифзтон кунад, Исмоил бой. Иншоалло, суҳбат мекунем, худтон эҳтиёт кунед. Ё удлинитель, удлинитель гузаронид на копи свет. Сабр, сабр, время всё покажет. Вақт ҳамаро нишон медиҳад, довар ҳама чиз вақт аст. Исмоил, Худованд ҳифзат кунад. Як роҳбалад ай, оҷӣ, як роҳбалад, рости, пули ҳамин бачаҳоро, пули бачаҳоро гирифтай. Хулоса, хай, хеле гапу чапам шудага, пули ҳамин бачаҳоро я ман қатиш гав задум, я 50 000 рублша роӣ кардай. 100 000 рубл будаги, ай, короче, я 50 000 рублша. Нигаҳ ки, Исмоил, худат медонӣ, ки ҳазрати Умар мегӯяд, нисбати як бародар агар хуб мегӯянд ё бад мегӯянд, бояд 70 паҳлӯи ҳам гапа нигаҳ ку. Ба ҳамн хотир дар ҳақиқатан ҳамин корро карда боша, албатта, паси экран ҳамин кор бояд ҳал шавад. Агар ки нашид. Хеле шуд, паси экран фаҳмондесам, вақтам гирифт, пула ин рӯз мегардонам, гуфт. Ҳамае ки ай Туркия омад, ҳамае набоша? Ман чизош ҳамаш ҳаста. Вай, медонӣ, як блогери худмон бо беҳад бисёр рекламаш карага, чандин рекламаҳоро карагаша. Ҳол ба гӯ мегӯянд, ки Исмоил, боз сар карди. Ҳамин Рамазон Холиқ чандин бор рекламаш карага, ҳамун роҳбалада. Номаш чиам, сарак шака Ҳасан пурсида. Ҳозир ҳамиҷа менависон, ҳамун ҷабрдида ҳамиҷа ҳаста. Оли, оли, ҳамиҷа бин, оли, ҳамиҷа номаша менависонам. Ака Ҳасан, туга баъд ябид мегӯяд. Кажем, чӣ хеле? Нон биёрам? Бе нон мехӯрӣ? Ленинободия мега? О, Ленинободия. Яка Ҳасан медунам. Ниҷадамо. Ту чӣ давай хамон? На хамон, ҳамо ҷамон судилни телевизор. Кор намекунам. Чӯ кор намекарда? Бес ҳоҷи, ман хезам, ки ино мана ба худо ганда ғам додам, ба худо. Э, даша инҷа. Исмоилбой, ман буром, барои ки ростиш насре надорам, инҷа кадмера сах хафа накунам. Э, биё, ба худо, суҳбат кун, тамом, ки ҷо чи ҳами чи байқа комментариҳои ҳами чира негативнира нағз мебинен, бестану бо сарпо вайрон меша. Хай, лучи намонем беса, давай чизо удалить чи мекуна, намебини, наме гуфти ҳамон гапо набинам, насӯза ҷигару мега ку удалить чи мекунан, тамом мерава, гап гапи худмона каранги. Бораи сафари хонаи Аллоҳ гап зан, ҳоҷӣ, фаҳмон мардумаку чӣ хелай, чӣ хел. Астағфируллоҳ, бахшиш, бародаро, миллион бор бахшиш, насре надорем. Охи, имрӯз як тайга ба ном домуло хестаи видео карда бора фиҷомакно камкам насре надорам, гуфтам ҳамн ай сар сарам вайронам, лангари қабида ба худо. Лангари бечора ҳам ҷошита қатим инҷа ай сар ҳами даҳан ман раҳ гирифта истода набоша, қариб ба худо як видео кунам, бигум ки дамод ягон тад нестам, охи, қариб бигум хайр, як ба як як ҷура ка ҳастам. Хайр, худо нигаҳ дора, бародари азиз. Рӯзи иншааллоҳ 31-ум парвоз дорем. Нисбати ҳаҷи умра гуфта гап занем. Рӯзи 31-ум парвоз дорем иншааллоҳ, бо рӯзи 5-ум парвоз дорем. Числои гуфтагӣ майхиди чиай, ай Москваи Дамадеда иншааллоҳ бо 15-ум парвоз дорем. Як хушхабари га, ки ай Замзам умраи мо ай хиди Тоҷикистонам алҳамдулиллоҳ сар кард. Ай хиди Душанбе мепарем, бо ба Душанбеам мефуроем. Ина рӯзи алҳамдулиллоҳ 2-юми числа бо рейс дорем, 1550 доллар хӯрок қати ай Душанбе, 1350 доллар бе хӯрок. Ай хиди Душанбе мерем, 15 рӯза Макка, Мадина, ҳама шароито хуб. Ба ҳамон хотир, дӯсти азиз, гуфти ҳами Исмоил, ки мутаассифона ҳами даст ё ки ҳами хӯрокҳои мо намак надоранд, се чорташ кур шава, чӣ мешава, ҳамтарӣ шава набоша. Магарам ягон чизя добавить кунем дар ҳамин авқотамон? Акай оғоҷон, ба худо, ман дар ҳаёт беҳад зарбаҳо, беҳад шатҳои сахт хӯрдагим. Ассалому алайкум, ассалому алайкум, ассалому алайкум. Дард мекадай? Дай мне говорить, эй, дард мекадай? Дард мекунад. Гӯш ки, оҷӣ, ман як чӣ мегӯм: ҳами ҳама чи вақт ҷои худашда мебиёра ҳама чира. Ай, ассалому алайкум, ака. Вақте ман мегӯм, ки сабр, сабр мегӯм, механди. Э, бача, чӣ дидӣ? Вақт меоя, ҳама чиза нишон метиҳа. Ҳама чира нишон метиҳаву неке мақсад ҳамун одамое ки предатели мекунанд, ака, нашоти дӯстӣ ман мегӯм, нашоти корбор не, як рӯз, як рӯз мефаҳманд хатогишона. Бо хай, иншолло, ҳама сад меша, мере бо. Ҳами як бор чи, ака Али, Али, баъд аз дига ака Абдиҷон, миллион бор бахшиш, агар касеро ҳозир ранҷонда бошанд дар пири ака Исмоил, миллион бор ина бахшиш. Бахшиш пурсидан и западло нест, мард будан западло. Агар ки дар ҳолате ки дар ҳолати воврема истифода набудӣ, миллион бор бахшиш, агар кадмера хафа бошам. Бародаро, камтар сарам вайронаи, ҳарчи нанависе, аз барои Аллоҳ. Ҳозир ҳами ба даҳани ачагӣ Исмоил гуфтаисе, ман гуфтаистодам, ки вақт ҳамара нишон медиҳад, ҷону ширин. Рӯзе аз рӯзҳо нисбати суми колля видеое дар бобои лангариё дар ман мебарояд, ки просто шумо ку шок меше. Ӯ вақт бахшиш мепурсе, шояд ман мурда бошам ё лангарӣ. Ба он хотир сабр кунӣ, барои ҳамаш мебарояд, фақат сабр кунӣ, э бародаро. Не, ахи, фаҳмидим, мега хӯрда, охуна диза қабида. О, фаҳмидим, не, не, нисбати дизе қабидем видеош кардем, ко жида дорем. Ман дашном накардам, бародаро, ман ҳеҷ кара нагуфтам хоҳарта фалон кунам, модарта. Ман намекунам, семья лезть намекунам. Ҳаҷи фарзӣ чанд сума нависонда дар бораи ҳаҷи фарзӣ, акаҷоно, аз 4500 доллар сар мешава, 4500 доллар то 11 000 доллар, яъне ки вобаста ба ҳамун шароит, смотря дар киҷо выбор мекунӣ. Гостиницаҳои люксан, шароитҳои хубанд. Мо средний ша мегирем 5500 доллари. Ҳозир, иншоалло, фақат гражданин Российской Федерация ра қабул карда истодем. Фақат кадми гражданӣ 5500 доллар, яъне средний. Хай, форат бо кадми сумдори, бо уно гостиницаҳои панҷ звёздаву пеши соат бо 11 ҳазору чанд доллара. Не, ман гуфт, ман, бародаро, на иҷа хафа нашавам, ман намегӯм ки ҳозир хоҳар. Ман гуфта истодам ки, бародари азиз, ман дар хона мондагим, барои чӣ мебарам? Барои маҳр гуфтам. Ман гуфтам, нагуфтам ки фалону фалон маҳмадон. Ай Душанбе мо ҳаҷи фарзӣ бурда наметунем. Кадме гражданин Российской Федерация нестай, мо бурда наметунем. Фақат ҳаҷи фарзӣ, илтимос, напурсед дар шахсое ки гражданин нестанд. Кадмет гражданин, бародари азиз, обращаться кунем, метуни инаи ҷои ҳиҷома биёё, инаи Замзам маркет бре, проспект Мир, иншоалло, қабул мекунам ҳуҷҷатотуна. Ҳуҷҷатотуна метунед биспоред. Ҳаҷи умра ай Тоҷикистона мебарем, ай Тошкента мебарем, ай худи Москвара мебарем. Ай худи Тоҷикистон 5500 доллар хурду хӯрок се вақт, панҷ, эй, мебахшӣ, 1550 доллар, 1350 доллар бе хӯрока. Нависонда Исмоил, дар бораи, илтимос, дар бораи қиморбозо гап занед. Дар бораи қиморбозо чӣ гӯем охи? Даруни интернет да чӣ саволе дорӣ дар бораи қиморбоз, навис, ҷавобаш мебуро. Ба фикрам, ҳами ҳозир гудаки айдри гувора таваллуд шудагӣ медонад, ки қимор ҳаром ай. Ай о я 5 сол, 10 сол пеш гав мезадем, 5 сол пеш гав мезадем, 4 сол пеш гав мезадем, ба хотире ки мардум намедонист, мардума огаҳ мекардем, ки ҳами қимор ҳаром ай. Баъзан вақт ҳозир дига ҳама медонад. Нигаҳ ки, охин, ҳами як гап, ҳами масбати қиморбозо мегӯянд. Қиморбозо ҳозир бигирем, хай, гунаҳгор ҳастанд, аммо Худованд ҳар як кади моро оқил гуфта. Ин ҳами Худованд мега, мисоли гап, ҳами хуг аст, нахӯреш ҳаром аст. Ана ҳами рибо, қимор, он ҳаму суми ҳамая хӯрдан ё мошини ҷип ё хона мебирӣ, ҳамая ҳаром. Аллоҳ мега, ҳаром аст. Шумо гапи Аллоҳ намегирӣ, ба ҷои 200 рубл 500 рубл партаи суде чи мо як каси дигара мекаши. Ака, қиморборозо гап зан, худат медонӣ ки ҳаром ай, на бозӣ ки, на як каса пурс. Раҳматулло, дар Ватсап нависон, ҷавобут метиҳанд. Раҳматулло, дар номрои ҳамин 6933 сахнанед, ки Ватсап дорад, давай ҷавоб. Ҳоҷи Бобоҷон, гап зана охи аз ба бораи қимор. Охи, ман дар бораи қиморбозо видео дусета кардагим, бародаро, дар бораи қиморбозо кардагим. Ним ягон ба личный ҳаёт ягонташ нарасидам. Мисол мегим, бугум фалони фалониш, ки хезан ҳамон одама лично ҳақорашаб кунам, барое ки уже дар нафси як кас нарасидам. Аммо общий гуфтагим, ҳаром аст, накунӣ. Общий гуфтагим, накунӣ, ҳаром аст, ҳаром аст. Аммо мутаассифона боз ҳам бозӣ мекунанд. Чӣ кор мекунӣ? Алҳамдулиллоҳ, мусалмоне, мегем, ҳамаи кора мекунем. Зирак дона, ҳамин чизе ки сомнение дорен, бален, дар ҳамин интернет ҳама ҷавобу саволаш ҳастай. Чизе да ки савол дорен, ку нависен, 10-та ҷавоб мебурад, 10 олим гав задагай дар бора. Ё ахи, мо дар ин бора бо аҳли илм нестем, охи, гав назанем, ягон ҷоша хато кунем, ки ҳама шармандагӣ шава ба. Ҳамин ҳамун қори Абдулваҳоб хушрӯ гап задагия дар бораи қиморбозо. Пули муллоҳо мегӯянд, ҳамаш мегӯянд, ки ҳаром аст. Чӣ дар кор? Ҳамин накунӣ бозӣ, бародари азиз. Ҳамун суме ки ҳалол, луқмаи ҳалол 200 рубл мегӯӣ, хай, 200 рубл ҳеҷ гап надорад. Ина задиш як Опел ё як Тойота Кемри задӣ, ту бидун ки ҳамаи, агар дар ҳамун Тойота Кемри бишинӣ, бирай бимирӣ, ҳаром мемирӣ, барое ки медонӣ ҳамаи ҳарамай. Чӣ мега, айн суми ҳаром. Биёдем, темора гум кунӣ, ҳаром аст. Як гапи хидмат бизанем. Оф, бачаҳо, мега, барада мега, ман аз ҳама метарсам, ба ҷуз Парвардигар, хиди ҷунта бигира. Аллоҳ ба моро басанда аст. Аллоҳ ба моро басанда аст. Исмоил брат, кор да мегирӣ? Чӣ кор метавонӣ карда, бародар? Кори стройка карда тони? Як ҷо як кори стройка аст, биё кор. Бародаро, Парвардигор ҳамаи моро барои рост ҳидоят кунад. Кулли банда хатокор аст. Ҳаракат кунем, ҳамдигарро хафа накунем. Вақт ҳамаро нишон медиҳад, бародари азиз. Оси 5 сола дору мешава рафта. Ака Ҳасанҷон, ҳамиҷаи як бор бинавис. Озимун ба саволе ки загранпаспорти 5 сола дору мешава, ози ака Ҳасанҷон агар ҳо бга, ҷавобта мегардем, иншоалло. Улоқ чӣ меша? Улоқ ман нафаҳмидам. Чи? Чӣ? Алейкум салом ва раҳматуллоҳ. Алейкум салом. Пули колия ку куҷо шуд, бобоҷон? Бобоҷо, 88 пули колия тоҷика хӯрдам, рафт, тамом, дер кардӣ. Хуб, ахи бобоҷон, шери акам, саломат. Да ҳама ҷо ҳами гапҳоро да ҳами эфири ман вай хандара. Чӣ кор шу кунам, менависан охи, ҳозир еча нахонем, мега ки аморо намехонанд. Ҳиҷома кунем, фоидааш дар ҳамхобагӣ хуб мешида бошад. Масъалаи ҳиҷома, бале, ҳиҷома ба ғайри марг, яке роғани сияҳдона ё ки ҳиҷома ба ҳамаи чиз фоида доранд. Аммо смотря дар ҳиҷома барои простатит бигирӣ, яъне аз тарафи пас ақи пеш монда мешаванд, яъне ай таги ноф монда мешавад, ай пас, ай мақсад мағлаб камтар болотарак, ай ҳамҷа монда мешавад. Иншоалло, масъалаи ҳиҷома фоидааш ҳама ҳамхобагиам хуб мекунад. Бизнеса ёд битен, ҳами бизнеса меган ёд тиен, ман девона мешам, акай бобоҷон, ба худо. Э, мардаки хуб, ҳами пул боша, бизнес ёдгириш чия охи? Ҳеҷ қин нест. Баъзе одам мера барои бизнес курс мехара. Вай чӣ мекунӣ? Вай ҳамун я масҷид, Исмоил, я масҷид месозӣ, ай сари ҳамун пул мегирӣ, мерай дору пору мехарӣ, меои. Таҷрибаи хита ҳеҷ шава намекун, гӯш кун. Охи, ҳамин пул ки дошта бошӣ, бародар. Гуфти худат ки афсӯс, ки ҳамаи гапа дар рӯи экран гап зада намешавад. Ё Аллоҳ, афсӯс, афсӯс, сад афсӯс. Гӯш куне, пул ки дошта бошен, бизнес пуррай, ба худо. Ҳамин қадам мезанӣ, дар рӯи як бизнес мезанӣ. Чӣ ҷои нишон? Пул дошта бошӣ, хеле рав, бародар, ай Авито гир, кондиционери маҳшара гир, Тоҷикистон камазода зан рой кун. Аиҷа агар ки Ки масъалаи заграни 5 сола ки савол дода буд, мешава рафта, бале, мешава. Кондиционер мегирӣ, рой мекунӣ, ина як бизнеси дига, холодильник, холодильник мезанӣ. Бародаро, валлоҳи, биллоҳи, таллоҳи, ки ягон касуми масҷида нахӯрда, акиҷа оправдание несту. Просто як гап мегум да, ин агар ки ман хӯрда бошам, ман худо нахӯрдам, хӯрда бошам, ика ҳаромхӯрӣ менам, ика қиморозо мебинам, як кас ягам намезанам, бо меназам, машаалло, ширина. Аммо чувай камора меган, ман намедонам. 100 000 рубл бизнеси хушрӯ меша, метавонӣ кард, 100% метавонӣ кард. Ҳама на 100 000 медонӣ бизнеси зури зур чи ай? Як телеграм канал мекушоӣ, фаҳмидӣ, мехари иқа патинка, иқа кроссовки, иқа вандамка, иқа спортивка ра, фаҳмидӣ, нахаридам, дар ҳамин интернет сайтҳои телеграм, интернет магазинҳои дига нафаро ҳаста, интернет магазинҳои ва ё ба нархи арзон мехарӣ, камтар арзонтар мегирӣ, ҳамон сурата дар телеграм канали худат реклама мекунӣ, клиент шид, айвай пула мепартоянад, мегирӣ, айвай мехарӣ, дар клиент рӯй мекунӣ, мера дасти диюм мешӣ. Ба худо, ба мана занг задагиян, Исмоил. Хеле ки Ай Тамаев 1 миллиону чанд ҳазор бой додагиян. Валлоҳ қасам, ба инам корхонаи ман омадаги, ай қиморбозо 800 чанд ҳазор гирифта. Ҳозир ина мебарам, ина мошин мебарам, ина мошин ам хел рафтагӣ, бо қарзӣ доранд. Як кас гам намезана, як кас гам намезана. Тринка тж не бизнес, агар қимор бошад, ҷура руки накунад. Роҳи гирифтани гражданство ҳаст, ЗАГС кунӣ, мешавад. 100 000 да 7000-ӣ агар гирем, 10 та холодильник меша. Ина ман тра 10 та зиёд меша, 70 000 меша. Ина 30 000-и дига агар пули камаза тии ку, 10 та холодильник иним хели 7000-ӣ, иними холодильника ман 7000 гирифтагим. Ина дидӣ, дар Тоҷикистони худмон ҳамин холодильника 3,5, 4000 сомон мефурӯшӣ, 3000 сомон мефурӯшӣ. 10 та холодильник зан барфурӯш. 10 тара фурӯхтӣ, дар пули 10таи карат 15та зан гирроӣ кун. Ина бизнес ҷура, ҳама бизнеси зури зур дар Тоҷикистон. Дунёро замини рӯи ҳавлия гуфти гапо, дунёро оғили холия мебарӣ, дар я гараҷаи оғилай ҷошон мекунӣ, дар интернет рекламаш мекунӣ, айму ҷот мебиёянд, мегиранд, бор мекунанд, мебаранд. Ам бисёр ай клиентиш ки ё ки ина ай одами боварӣ 100 000 роӣ мекунӣ, мезанӣ, кроссовкиву ботинкаи маҳшара мегирӣ, мефурӯшӣ. Ин бизнес ай ҳамаш. 100 000 да мегирӣ, як точка фрукт ё овощи мекушоӣ, 100 000 да як маҳшар кор мекунӣ. Ё ки 100 000 да бери, 100 000 да бери курси, эй, 100 000 да бери, як курси бизнес мехарӣ, мехонӣ, буд меша пулу, тамом ба ҳамин. Сабр кун. Мардум ай 36 000 бизнеса сар карди. Кадмет ки бизнес мехоҳӣ, биёе пеши бародар, мебарам, ту ба нархи арзон бигире. Вел берсай, мел берсай, бигире, дарс раҳи бизнеса нишон ту бития. Тринка чие, ҷиян мешинисо? Тринкаши тимора куҷо, куҷо рафтести? Да, сабр кун, мерем охи. О, боса ҳам бачаҳакоро ҷавоб диҳем. Охир мардак айчун куҷо ба ҷои хеста пеши мо омада. Салом, бугу, раҳмат, ҳиҷомаш зур, саломат бошӣ. Одинаи бо ки одами боварӣ. А, салом алейкум, ки неста, як так кинум дошт бародар, фаромӯш кардам. Кроссовки мефурӯшаку, ака. О, фаҳмидам. Бизнес буд, ютуб канали фурӯшӣ будам, хеле буд каналаш. Ҳар як бизнесе ҳуй карде, бародаро, аввал дар ҳамон бизнес як моҳ, 2 моҳ, 3 моҳ кор кунед, я 2-3 моҳ кор кунед. О, ба як чиз дигар, бародар, шикаст дора, любой чиз шикаст дора. Ҳамин ман ангур мезадум, меварам, гоҳ рӯз ангура мефурӯхтум, гуфти гапо, пули калон қатӣ. Гоҳ рӯз меварам, ангура намехаридан, ангур шира мезад, видш гум мешуд, ҳеч ка намехарид. Мебурдум хона, мураббош мекардан ё ки мебурдум, компотш мекардан. Тобистон бо роҳат карда мезадум компотша. Як тараф минус шидӣ, дон ки як тарафи дига Худованд баракат шамет, я ҳеҷ вақт бояд Рақами се намешам, ҷигар, ҷигар. Бобои лағгари чо карда, бача? Рақами ду намешам, рақами се чо карда, э, рақами ду? Имрӯз ростиш ҳар мунасирем камакак бераҳа, сабр карда истодем, ба Худо. Баъд дина манам настроение манам бераҳа буд, хеле бераҳа буд настроение. Медонам. Рақами ду чӣ гуфт? Рақами ду намешавед. Акай лагари гап дод, на самом деле рақами ду намешавед. Як так бача ка чӣ мекунад, ки Акай лангари, акай лангари, талабгори тан мардум. Ин имрӯз ҳамон микроволновка чанд сум буд? Ассалому алайкум. Гӯш кун. Салом алейкум, сози, бобои лангарӣ? Алҳамдулилла, чӣ хел, Исмоилҷон, хуб, брат, саломатӣ, хуб, тинч. Як дақиқа, бобои лангарӣ. Ҳамон одаме ки гуфтӣ 100 000, э, 100 000 да ку, нигоҳ ку, 20та, қариб 30та микроволновка мешудай. Ту 30та микроволновкара Тоҷикистон бар, дар рӯшон 200 сумӣ монд, я маҳшар пули. Дар Тоҷикистон ай дар зури. Не, ба худои, хеле нест. Ба чанд сума ин? 300 чанд сум. Ҳозир ай Тоҷикистон 100 сум фоида. Задестанд. Кайф караси, чо караси? Се бародарам азиз, алҳамдулилла, шумо хубен? Абдуҷон, алҳамдулилла, бародарҷон, шумо созен, хубен? Умед, алҳамдулилла, шумо хубен, тинҷен? Суветои хумон як рӯз ҳаст, як рӯз нест, баъд занакои хумон. Э, не. Алайкум ассалом, бародаро, алайкум ассалом, шумо хубен, тинҷен, саломат? Хубӣ? Кору баракотон ҳама хуб, тинҷ? Исмоилҷон, чӣ хеле, брат? Алҳамдулилла, меша, рақами ду намешим. Э, ман як чиза тамошо кезам, киам хеле гӯяк. Алҳамдулилла, шумо хубен, тинҷен, бародаро? Ҳамин мана Ассалому вешна, ҳамин алайкум гапа акаҷон. Мешава номрои шуморо ё ки номрои бобоҷон 88 мекунем Ман чӣ ба? Намекунам ин корро, е мардуми. Ин чашмои ман модарзод худаш ҳамин хела, ба худо, 10 бор шуда ҳамин гапа ҷавоб медиҳам. Ҳама ҳамин гапа мега, ҳама мефаҳмону мардум намефаҳманд. Як як кишид, бародаро. Бегумам, як бачака бисёр хеле чизо мега, як амира тамошо кесам, май пешм биромад, тамошош кесам, як ҳамин гапура. Нозима тамошо доштӣ? Як бачака кам ҳамин байда мегам. Тари тарих чаме. Саломатӣ шуха. О, ҳазор раҳмат, ҳазор раҳмат. О. Соза, чӣ ҳол дорӣ дига? Ҳама хуба? Москва чӣ хелай бо давош? Гарма, хунука, чӣ хелай? Москва ози, алҳамдулилло, боли мени соз шуда, гармака соза. Қахна кам нест. Иншолло, иншолло, гап нест, бародарам, омӯзиш. Омӯзиши YouTube гап нест. Чӣ хеле дига, бачаҳо, саломатӣ хуба, тинҷа, кор боротон чӣ хела? Туе саломатӣ чӣ хела? Чӣ гап, хабар? Алҳамдулилло, меша, соз, хен ҷамъ ино да бобойлам. Ба худо, занг задан, гуфтам, мо соатои 12-и шав ҳамонҷо будем. Алло. О, брат. Алҳамдулилло, соз, тенҷ, хуб, бобойлангар. Соз, тенҷ, худ чӣ ҳол дорӣ? Алҳамдулилло, худоро шукр. Зинда бошем, бародаро, алло баракатом та, зинда бошем. Тинҷ. Нафар дора хонаи алло давлата девона нагире, мардум. Хонаи алло. Авангарди, аламгарди, аламга биё, бародар, ами дар кор нест, чӣ дар кор, ами шарта ягон гапи безебат бигем, бародар, биё аз паси кор бурчун. Эй, ту долбоёби, чӣ ту вообще? Дар эфир ма чо тарсондим? Тарсондим, чунки ча қабилим бизанам. Ҷамшедҷон, саломат бошед, саломат бошед. А? Чӣ гуфта, нафаҳмидам, авангард чӣ гуфт? Э, мега, мурдаҳоро мега, фалончаро икунан, и такран такран, хеб пад ами намедони, ами ягон гап меган ки ягон чиз меган ки амиёро ягон гапшон бугӯ, ягон гапи қабеҳшон бугӯ. Баъд як бор биён, охай, қафои мурда гардан, ки донанд, ки мурда чанд суммай расход шуд. Намедонам, ё чизора намефаҳманд. Э, барои як мурдара Тоҷикистон рӯй кардан, куни 10-та зинда медара, фаҳмидӣ? Не, ё шумо ҳами хебар шиштен, гав мезанед. Мардак, ба номи худо, ҳафта бача дора, ҳафта бача дора, ба худо, худо раҳматиш куна, ай дунё гуза. Пас кунгу, пас ку, ҳафта бача дора, худо раҳматиш куна, бандагӣ карай, ҳафта бача, ба худо, сарҳисоби коршона гум караган, ҳафта бача соҳиби бизнеси хича надидиян, бечоро. Ай куҷо медонанд, чӣ кор каран дар кора? Маҳкум задиян. Э, мардаки хушмо намефаҳме, ба худо, баъзе чиза. Ино баъзеш намедонанд. Хайр, ало худо ака ба сар ягон туш мусибати бада наёра, вақте ки меёрам, баъд аму чӣ хода мефаҳмам. Не, ами бен ами гапи чӣ намефурам, ба худо, намефурам ягон каса, ягон хафа кунам, бранҷонам, ҳеҷ чизе буд набуд. Ҳаминҷа як одам нависонда, э, ман меган, хайр, нах, Сабрина Низомова, ман медонам мақсади ту чия, духтари бачаи, билети 500 рубла дорем, билети 500 рубла бозӣ сар шуд, нависонда будӣ, бо ҳозир нависонди, ки ман пули конкурс буридим ай фалон одаму ҳамун канала инимиҷа реклама кардиси. Баъд ман батра барзагон гӯшатез инҷа. Мега, чӣ кор накун, хайр, чӣ? Як одам дуромада, як канала реклама дора, ҳарчи типа тема кареса, как будто ҳавай 100 000 буридаю, намедона чӣ кор кунаву чӣ хеле куна. Тема кареса, номи ҳамун канала дам ба дам нависондиса, ҳамун канала реклама дора, просто тамом. Мега лангар, эй, мега лангари рақами дура як бори дига бихон. Не дидестам. Авангари аламгари бо гуфтесам, ки бародар. Ё ами аз паси кор борча. Иттақуллоҳ, аз Худо битарс. Посольство мегӯй, консул мегӯй, ҳамон бечораҳо ҳар рӯз дар хидматанд. Ҳар рӯз. Ту просто намедонӣ, соҳада нест. Агар як бор телефонта бимонанд, бимонӣ, ки зангат бизананд, баъд мефаҳмида, бародар. Ман на таърифшон мекунам, на ҳичи. Не ки алҳамдулилло мебинам хизматшона, да мебинам, ҳамин чизеро мебинам, наметавонам бигӯм, ки не, надидам. Барои ҳам қа, бародар, бо гуфтестам, биё, дар кор нест. Мардак бошӣ, инҷа бубро, агар бихоҳӣ савол додан, инҷа бубро, савол бите, ман хатид гап занам. Ҳамин чӣ дар кор, ҳамин ранги абу тада нависондан дар кор нест, фикр мекунам, бародар. Биё, бародар. Савол тате хондестем, бародар. Гӯш куненда, бародаро, Аллоҳи нозанин ин мусибата дар ғарибӣ ба сари ягон Толи бародаро, шумо бисёр, Исмоилҷон, як минут, бахшиш. Болои сари инсон омад, ба ана вақт ба мефаҳмем, бародаро, бисёриёт. Ё бисёриёш нигаҳ мекунанд, ма вале ҳамун якта нимташ, мисол, ягон маҷбуран ягон чизам бечорора мегирам, меброрумшон, ки хай, мақсадам хеле проблема доранд, ҳамин хел чиз доранд. Фикр намекунанд, ки мо чандтоҳо чандтоҳоша паси экран, алҳамдулилло, ҳал мекунем, чандтоҳо чандтоҳоша паси экран, алҳамдулилло, ҳал мекунем, роҳӣ мекунем, меравад. Салому алайкум, нағзи, акаҷон, бахшиш, сози, бародарҷон, хуб, тинҷи. Мақсад ин чизора шумо ба назар. Салому алайкум, бахшиш, бародар. Блок наки, ягон чи накунем, бача, ҳеҷ чи накунем. Ҳам кадомаш ягон ахбороти Шомем, бача, накунед то соатҳои 12 як шава. Ҳеҷ одам месонда 500 000 да кафе кушода мешава, 100% мешава. Кадоме мегӯяд, бародаро, барои он қадар оле намедонем, ки паса экран мо чӣ қадар чӣ кор мекунем, чӣ қадар дига шароӣ мекунем, алҳамдулилло, худмон ба худмон. Барои он қад гапи чапи зиёдтӣ, фикр мекунем, дар кор нест, бародаро. Ягон ҷои майдаака мегирӣ, ягон шаверма ё ягон ҷоак майдаака мегирӣ, майда аренда мегирӣ, наметонӣ харида, ба ин пул харида ине ки аренда гирӣ, кор кара метонӣ. Алайкум ассалом, бародаро, саломат бошед, саломат бошед. Чӣ гапа дига, Исмоил, ҳама соз, тинч? Ахмедҷон, савол, Ахмед Ислом, савол наомада. Савол гуфтӣ, ман нигоҳ дорам, ки ҳамин ту чӣ савол метӣ, ҳамин қа нигоҳ дорам, савол наомада. Чӣ ба гапҳои хуба намехонед, нависондӣ, тамом. Саломат, наомада саволот, савол. Не, иҷа баъзет бародаро чиз намеоям, барое ки ман канали худам дуромам, иҷа дуромам, нависондам, Исмоила чанд бор нависондам, шумо ответ надод, нахондак. Ман фаҳмидум, ки ҳамунҷо нам ишо намедод даста. Барои чанд бор нависондам, ду бор, се бор нависондам. Чун наметия? Бош. Лангари? Хуб. Шакар додам. Салом, ари Мариупол, ва алайкум ассалом. Майли, охи, савол шатия, бародар, савол шатия, ман ҷавоб метам. Саволш наомадай, бародар, наомадай саволш. Бачаҳо, чӣ хеле коротон созе, охи, ҳама хубай, алҳамдулилло, худоро шукр. Гуфти бизнес, мавзӯъ баъд биё, имрӯз замин. Мирзо, Мирзо, Мирзо Раҳмат, бародар, ба хонара бирам, бовар кун, ман айму граница омагим, оли хона нарафтам. Яда проблема не. Ӯ рӯз нав бача ки московский будагира, ӯра гарданша шикаста будан, уҷа рафта будем. Бо мақсад на, имрӯз як бародар дига гузашта шидаги буд, ӯра рафтем, роиш кардем, алҳамдулилло. Бачаҳо хати, бачаҳо бисёр буданд, бачаҳо, алҳамдулилло, бачаҳо ай Ваҳдат буданд, бачаҳо ай Кӯлоб буданд, алҳамдулилло, аз бачаҳо бисёр буданд. Вайша рафтем, кай хеле рӯз рӯз ба рӯз рафтем. Ки саволи Ахмед ҳамин буда, ки шумо ягон кори бесум мекунед? О, ина гав зесем, бесум гав зесем. Гуфтестамуш, намефаҳма, ё субҳоналло. Ина бесум гав зесем. Ина бесум биёем, қатитон салом мекунем, чақчақ мекунем, мешинем, суҳбат мекунем. Хай, бо ина кадоми кафеи ман мебиё, бепул ягон чойник чоиш мекунам. Аки бо арзонтар ягон тавақ қурутов, может, арзонтар, хайсе нархи қурутов худаш не арзон. Исмоил ку, о Исмоил, ҳозир и ё баъзеш намефаҳманд. Ҳозир гап занӣ, баъд мегӯянд, ки ана ту миннат мекунӣ. Ҳозир гап занӣ, мегӯяд, ки ту миннат мекунӣ. Аллоҳ шоҳида, ё номарданд, баъзеш беҳад номарданд, беҳад, беҳади бад номарданд. Агар бугӯшон ку, мегӯяд, ки ту миннат мекунӣ. Ҳар дута муроҷиат кардем, кори моро буд накардем, бепул буд. Чӣ кор буда, охи Ахмед? Агар барои кушодани сбор боша, ман ина дар ин прямой эфир мегӯм: ман панҷ шашум моҳ рафта, ки сбор накушодам дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Ба хотири чӣ? Ба хотире ки ман вақте ки ватан рафтам, як қатор саволу ҷавобҳое буд дар бораи ҳамин чиз, якду наворҳое буд, мақсад ана сборҳои нотамом. Ҳамаи ҳамаоро тамом кардам. Мана кампири модарам гуфт, ки бачаам, ҳозир ҳамин сбора, ҳамин сбор мекушоӣ, чӣ мекушоӣ, ҳамин чизода ини қадар ҳақоратат мекунанд, гапу чапат мекунанд. Як муддат як дуюмаш худум мондаи баъд шудам. Як муддат гуфтам, намекунам ҳамин кора, ба хотире ки морам инсонем, охи морам ҳаққи интихоб дорем ба худмона. Ақиба чӣ буда, ки мо шаву рӯз кушоем видео, думи бадум, думи бадум, одам вақте монда шава ку, уҷа дига ягон кор намефороша, ҳатто дар ҳамун зиндагии худат карда наметавонӣ. Ҳози бабаи барои ҳамин морам бояд дам гирем, асабои морам оромеш ором бояд бошад баъзан ҳолатода. Мефаҳмен, сбор ба худаш я намуд, бародаро, я намуд гапу чапе дора сбор ба худаш, ки проблема кифтон мешикана. Фаҳмиди? Ҳамин проблемаи сбора дар ягон кифтотон мешикана ҳар ди ҷош. Наметавона, намефаҳмам. Ҳам кашокаш дора, бародаро, ҳам ба худаш гапу чап дора. Вай охи бо ҳар як бародарое ҳастанд, ки қафот мегарданд, сбори тура ҳисобкитоб мекунану отчёт. Азор раҳмат. Ку рафтӣ, чӣ кор кардӣ, чӣ гирифтӣ? Ё намефаҳманд, охир намефаҳманд. Фақат мега, шумо бепул кор намекунем. Мо ягон сбор пул намегирем. Ё як сбора, ё ки мо пул гирифтем, ҳами як сомона, ё хатяби як сомона мепартои проблемаҳои мардум бирен. Саидназар бародар, биё, амура монин, биравай пай кору борош. Документ гум кари, рӯй кун, реклама мекунам. Документ гум кари, бародар, дар Телеграм мепартон. Ҳар рӯз документ гум кари, егда мегум, гав мезанам. Бародар, ту ниможи дид барои документ на гуфта бошед, ман ё история, ё дар Телеграм напарфта бошам. Бобои Лангари, Умар Умаров, лабай, бародар. Якумш, нигоҳ ки, қонунӣ эълон додани документи гумшуда ё ки документи пайдо карда шуда қатъиян манъай, дар назди қонун ҷавобгарӣ дорад. Ман агар паспорти ягон нафара ёвм ку, ман ҳаққи ӯ паспорта дар дастам гирифта надорам. Қонуни Россия, қонунгузории Россия ва қонунгузории Тоҷикистон ва чандин давлатҳои дигар ҳам ҳамин қонун ҳаста, ки як шаҳрванди дигар ҳаққи ҳуқуқе надорад, ки ҳуҷҷати як нафари дигара дар дасташ, мисол, типа залог, ё ин ки дар дасташ қапа беста. Агар дар дасти ман паспорти як нафари шуморо ёван, медонӣ чӣ қадар ҷавобгарӣ дорад? Вақте ки ягон ҳуҷҷат ёфтен, зуд ближайший отделение мегӯянд ку, ё ин ки ҳамун милисиҳое, ки дар ҳамун қадои раҳ местанд, дар дасти ягон чӣ мете, мегӯян, ё мегӯянд, дар сайти бюро находок гуфтанӣ ҳамин хел вай доранд, ҳамин хел ҷои бюро находок, дар ҳамун ҷа мегузоранд. Тӯли 3 моҳ дар бюро находок местанд. Ҳуҷҷати ҳамун шаҳрванд. Например, вақте ман паспортма гум мекунам, бюро находок дар кофтанӣ омад дар Боводи паст оместа. Мегири, тамом, ин ягон қонуниш. Ҳозир мо мехезем, эълон мекунем, фалон одам ҳуҷҷата ёфта. Просто айқафои ин кор ҳеч ка нест. Агар айқафои кор шаванд ку, ҳамон одами Ёфтагира медони, фалон мекунам, ба одам эълон. Ва алайкум ассалом, бародаро, ва алайкум ассалом. Билол бародар, ҳамин ранги мардак бинависон, чӣ нависондеста дар номи тата гоҳ иса ай бай чӣ охи ай бай, я бача рақс кем, ягон кор кем, ҳа бача диндай чӣ, та ҳамин мардак нестин, мардак шен, мардак тари шотонита, ҳа бача чо кардем, як чиза бинависон, ки ҳамра бифаҳмем. Алайкум ассалом, Далер бародар, алҳамдулилло. Собир, алҳамдулилло, бародар, шумо хубен, тинҷин? Пага фатир мешавӣ, рӯзашта. Алайкум ассалом, алҳамдулилло, раҳмат, шумо созен, хубен, саломатӣ ҳама хуб, тинҷ. Дар киҷо хуш кунам охире, бародар, намешавад дар иҷо. Мерем. Чира? Овои лангари Ҳичи намешава, ба худо қасам, ман ҳамин хов бигира ку атам шиштагӣ бошам, мерам хов мекунам, наметавонам. Исмоилҷон бародар, паноҳакат, бовар ки беҳад хобам гирифт, шеринар. Майла, паноҳ ба худо, бобои лангари хобои. Ба худо, ис рафтем, усо ами хел чиё чиз кем, аҷа аҷа як ҷои дигар рафтем, чо там чи хеле ки. Сутка хоб карагин будам, ҳамин рӯз соатҳои 2 буд, рафтам ба хоб рафтам, я 2 саат хоб рафтам, омадам, ози бо яду бародаро як раҳи дур омаде сиям пешам, авара дорам биёям, вара соат 12 шаб. Гап нест, гап нест, майли, саломат бошед, саломат бошед, раҳмат шумодам, бародарон, худо нигаҳбонтон боша, дар амони Алло бошен, дар дашно бахӯрат накунем, бародаро, дар кор ман фикр мекунам, дар кор нестам дашно бахӯрат, я рӯи мардакӣ нест, як гап доре, нормальный гап занен, иншоалло, бача, як коре кунем, ки як субҳоналло, намедонем, як савоб бигирен, як кори хуб кунем, худо нигаҳбонтон боша, дар амони Алло бошед, майли, Исмоилҷон. Майли, Алло нигаҳбон, бобои лангари, ба худо, акай бобоҷон. Лаба. Гап ягом чӣ? Ҳама тинҷ, алҳамдулилло, инами ҳиҷома кардастем, бояд се нафар ҳозир як омад, бародаро бидуранд, дар хизмати ин бародарами ҳиҷома деем. Худованд. Ҷои дору порои мо, алҳамдулилло, ин алҳамдулилло, дар хизмати ин бародаро, ин ҳами хел. Муртазора гуд занга ҷавоб тия, Давлат, Давлат, Муртазора гу занга ҷавоб тия, бачаҳо омадан, Муртазора гу занга бардора. Саломат бошед, ин аки Исмоилбам хел хай Москва омади, то бухӯрӣ ҳоли гу рӯзи туи аниқ кунем, хабартон мекунем, бия сар. Аниқ мерем, иншолло, иқа туи Мусода мерем, иқа рақс мекунем. Ина мо магазин дорем, месӯзам, мо магазин дорем, бобоҷони мошенник магазин доштаку. Эй Аллоҳ. Бародаро, дар як гап пайда, бародаро, дар хирсандӣ як бародар бояд хирсанд шудан дар кор ва дар мушкилии як бародар, вақте як бародарат ғамгин, бояд ғамгин бошӣ, дастгириш кунӣ. Мақсад аи гап чия? Мақсад аи гап ин ки ҳеҷ вақт шумо дар пайи пас задану дар пайи шикасти якдигар набоше. Бародарои азиз, ин бародар магазин дора, дуо кунен, Алло баракати корша тият. Гуфти гапо, гуноҳи дар зиндагӣ бехато ҳичка нест, ҳичка дар ин зиндагӣ бехато нест. Ҳаминҷа будагиҳо як тадхе гӯ, ки ман гуноҳ накардам. Ҳама гуноҳ дора ба худаш, як гуноҳ, як корое дорем, ки баъзе гуноҳҳое дорем, ки ба ғайри худмону Аллоҳ дига ӯ чиза ҳичка намедонад. Баъзан корое ҳастанд, ки Ин чизоро гуфти, ӯ гапо ки худмон бояд ҷавоб савол шуда дар рӯзи қиёмат, иншоалло. Бо ай ҳаминам, ай раҳмати Аллоҳ умед дорем, иншоалло. Аллоҳ бахшандаву меҳрубона, мебахшад гуноҳои ҳар як инсон. Ваъдаи Аллоҳ. Ҳамин хатогии якдигара биё нашинем. Бояд ҳамин бародар сидқан тавба кардаги, ай ҳамун раҳ гаштаги. Ай мисол, ягон бародареро ки бисёр гапҳои безеб мегӯен, сидқан тавба карда, ай ҳамун раҳ гаштагӣ боша, вале ҳамон амалоша дига такрор накуна. Бародар, мо бояд ҳаққе надорем, ки гуноҳи гузаштаи вай дар рӯшга. Ҳазрати Умар, нигоҳ кунед, ки душмани пайғамбар мо Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам буд, барои куштани пайғамбар омадагӣ буд, вале вақте ки омад, Аллоҳ ҳидояташ ки кард, нигоҳ кунед, яке аз халифаҳои рошидин шуд. Шумо дар ҳидояти Аллоҳ, дар раҳмати Аллоҳ вай мекунед, ба ин коротон, гуфти ҳам гапо, сомнение пайдо мекунед. Вақте ки Аллоҳ ҳидояташ карда боша, мо дига ҳаққи обсуждение вай надорем, бародар. Хуб, Исмоил, иҷа бародар нависта, дар ҳини гапзани ту ман гапи тура набридам. Иҷа навист, ки бобоҷон, шумо чӣ навис, бобоҷон, шумо айги ҷое навис. Ман хаб кардам, ту гап заиста, ба нависта, оли успеть ноҷавоб кунам, нависта: ту курӣ. Ман чӣ хел, Исмоил гап заиста, дар болои гапаш бипарам? Ай, субҳаналлоҳ. Акай Саид, дар WhatsApp нависонем, барои билет мебинем, мегум тон. Ака, овозот пас, ак Исмоил, дар дарини кухнем як як гум меша. Вай, гӯш куненда, бародарои азиз, яке агар ки, яке агар айбан 10 солам гузара, ӯ гӯянд, ки Исмоил дар фалон рӯз фалон кор кардагай, баъзе одамо бо ҳавоя кофта кофта меранд, ҳамун пайи чанд соларо мебуроранд, бушаву чиша. Ин зидди гапо ҳаму. Салом алейкум, бародар, сози, хубӣ? Шумо будем занг задагӣ, ба фикрам, не? Хуш омадем, бародар, биёем. Бародари азиз мегӯяд, ки ҳами че нигаҳ кунед, ки ответственный калон, яъне ки ҳами як масъулияти калона на ҳар кас бо ба сар мегирад. Мо кай проблема карем, яъне ки бахило проблема мехоҳам бикунанд, ки Парвардигор сарбалакуншу меорад. Мо, алҳамдулиллоҳ, ай тоҷикистонем, ай ҷигари тоҷикистонем, аммо ай ватана аз як гӯшаи канорошем. Алҳамдулиллоҳ, аз ҷои боду ҳаво раштонзамин мегӯянд, ғармҷун, аз ҳамун ҷаҳам, бародаро. Ала ман гармим гу, ай бум биромад гу, ай омади, бародарҷон. Созем, бародаро, Худованд ҳифз кунад. Мо агар бо иншоалло суҳбат мекунем, Худованд ҳифз кунад. Ягон кас пасти баланд, пасти баландӣ гуфта бошем, миллион бор бахшиш, миллион бор бахшиш, миллион бор бахшиш. Худованд ҳифз кунад. Бале, алай ҷунум якем, кайфша гириф, алай ҷунум бугу. Алай ҷунум. Э, серавнои мардуми худо, ба худо, як гавде, як гавде ино ку медони, э, баъзеш ку мардак борӣ, ман аҳамият додам, баъзеш ку ин кайф мекуна, вақте як гапи чӣ менависона, баъзи бо мешина, механдад аву гапи худаш. Вақте мебинӣ, ки мебина, ки ту асабӣ мешӣ ку, гизала мешӣ, ягон саволи ноҷо метия, гизала мешӣ, баъд гапа сар мекунӣ, баъд тамошо мекунам, бо механда. Ман ҳам одама медонам, ки ба худо, комментария безеб менависа, ба вақте комментарияш ҷавоб гардона ку, ай, мега, нигоҳ ку, чӣ ҷавоб, механда ба ҳоли одаму. Худованд ҳамаи моро ҳидоят кунад. Алейкум салом, бародар Айнуяров. Исмоилҷон, мо буром, агар не ки ман дар телефон занг задем, тасвир барош натунистам. Худо нигаҳдор. Салом алейкум, салом аз Рашт. Бародарои азиз, Аллоҳ ёру мададгортон, панотон ба Аллоҳи нозанин. Эфира мекушем, бародаро, меҳмон омадаган ай дигар ҷо, қатишон камтар суҳбат мекунем. Иҷа прямой эфира, ҳо, ҳам прямой эфир буд шуд. Хоб, эфира мекушем, бо иншолло ягон вақти дигар да суҳбат мекунем. Чӣ гуфтем? Панотон ба Худо, меҳмон омадагай пешум, бояд қатъи меҳмоно камтар суҳбат кунам. Биёен, бародарои азиз, биёен ба кафеи мо, ба қуртобхонаи мо биёен меҳмонӣ, иншааллоҳ, ки мо шуморо интизор. Қурутобхонаи Исмоил дар шаҳри Санкт Петербург. Дар меҳмон омадем, худут мерои, ҳазрат, меҳмон омадагай, бародар, бояд буром. Шуморо ҳол намедонам. Саломат бошед ҳама каса, Алло нигаҳбонтон.